дуруд бинандои азиз, видео подкасти навбатиро баротон тақдим мекунем ва умедвор ҳастам ки як мавзӯи бисёр ҷолиб аст. Вақте ки гап дар бораи омӯзиш, таҳсил, гап дар бораи ояндаи наврасон ва кӯдакон меравад, фикр мекунам ки ин мавзӯъ наметавонад мавзӯи муҳим набошад. Албатта муҳим аст ва мо имрӯз ба мавзӯе дахл мекунем ки фикр мекунам шумо муҳимияти онро эҳсос хоҳед кард. мо дар мавриди инкишофи барвақтии кӯдакон барои густариши сармояи инсонӣ дар Тоҷикистон суҳбат мекунем. Ин номи лоиҳа аст ки дар назди вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқ мешавад ва паҳлӯҳои хеле зиёд ва мухталиф ва бисёр муҳим дорад ва умедвор ҳастам ки дар суҳбати мо ин паҳлӯҳо мавриди шарҳу тафсир қарор мегиранд ва шумо бо ин лоиҳа, бо самтҳои фаъолияти ин лоиҳа, бо то кадом андоза муҳим будани татбиқи ин лоиҳа ине ки огоҳӣ пайдо хоҳед кард. Хуб, бо ин мақсад мо даъват кардаем аз ҳамоҳангсози лоиҳаи мазкур, яъне лоиҳаи инкишофи барвақтии кӯдакон барои густариши сармояи инсонӣ дар Тоҷикистон дар назди вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Назархудо Дастанбоев. Биёед аввалтар аз ҳама дар бораи ҳамин чиз суҳбат кунем. Аксаран вақте ки шунавандаои мо мешунаванд лоиҳа дар бораи рушди барвақтӣ ва инкишофи барвақтии кӯдакон, фикр мекунанд ки ин дар назди вазорати молия аст ва шумо ҳам гуфтед ки ин аз камтарин ҳолатҳо аст ки ин гуна ин вазоратхона ин лоиҳаи бисёр муҳима татбиқ мекунад ва чӣ тавр шуд ки ин гуна кор сурат гирифт? Салом Субҳон, ташаккури зиёд барои даъват. Фикри бисёр ҳам ҷолиб аст ва бояд ба аксари ғолиб бисёрӣ фикр мекунанд ки вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон бояд чунин лоиҳаро сардорӣ ва сарбонӣ кунад. Лекин гап дар сари масъала аст ки вақте ки ислоҳот гуногун ҷанба аст, чӣ аз нигоҳи молиёт, чӣ аз нигоҳи бархурди сатҳи маориф ва чӣ аз нигоҳи бархурди сатҳи тандурустӣ, бинобар ҳамин ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифт ки вазорати молия маҳз ҳамчун пешоҳанги ин лоиҳа буда, яъне лоиҳаи инкишофи барвақтӣ барои густариши сармояи инсонӣ дар Тоҷикистон, яъне пешоҳанги ин лоиҳа буда бо дигар вазоратҳо ва идораҳои марбут, яъне вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи маориф, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи тандурустӣ ҳамкории бисёр ҳам зич дорад. Бинобар ҳамин ислоҳоти соҳаи умуман, чӣ аз нигоҳи молиёт, маблағгузоришон ва ислоҳоте ки маҳз дар соҳаи таҳсилоти томактабӣ ҳаст ва ногузир бояд ки маблағгузорӣ бояд ки ҳама вақт бояд ки беҳбудиро талаб кунад ва ҳама вақт бояд таъмин бошад. Бинобар ҳамин вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун пешоҳанги ин лоиҳа маҳсуб карда мешавад. Хуб, биёед дар мавриди худи ҳамин мафҳуми рушди барвақтии кӯдакон суҳбат кунем. Зери ин мафҳум чиро фаҳмидан мумкин аст? Рушди барвақтӣ ва оё рушди дери кӯдакон ҳам ҳаст ин гуна мафҳум? Ташаккури зиёд Субҳон. Ин як баҳсе ҳаст ки солҳои дароз тӯлонӣ шуда истодааст ва истилоҳот умуман ҳар хел аст. баъзеҳо бар он ақидаанд ки рушди барвақтии кӯдак аст, баъзеҳо бар он ақидаанд ки инкишофи барвақтии кӯдак аст, лекин ин ман фикр мекунам ки калимабозӣ асту калимахӯрдагӣ аст. бинобар ҳамин мо одатан ҳамчун аз номи лоиҳаи мо бармеояд инкишофи барвақтии кӯдак аст ва маҳз аз нигоҳи олимоне ки дар соҳаи неврохирургия таҳқиқотҳои бисёр ҳам мушаххас ва мураввам бурдагиянд, оно тасбит карданд, исбот сохтанд ки 80 то 90% майнаи инсон дар то синни 3 солагӣ инкишоф меёбад. шумо тасаввур кунед, 80 то 90% инкишофи майнаи инсон то 3 солагӣ будааст. бинобар ҳамин маҳз хусусиятҳои хоси инкишофи барвақтии кӯдак ҳастанд ки оно такон медиҳанд. бинобар ҳамин ҳама вақт дар ҳамаи паёмҳо ҷаноби олии пешвои миллат ҳама вақт таъкид бар он дорад ки инкишофи барвақтии кӯдак зарур аст, бисёр муҳим аст. бинобар ҳамин хусусан ҳамаи он ҳидоятҳое ки аз ҷониби пешвои миллат ҳастанд ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар пиёда сохтани ислоҳоти соҳаи таҳсилоти томактабӣ ҳаст, маҳз аз ҳамин чизҳо маншаъ мегирад. хуб, аслан дар марказе ки оли мавриди таваҷҷӯҳи мо ҳаст, ман чӣ самтҳои асосӣ ҳастанд, ба чӣ чизо бештар аҳамият дода мешавад ва намунаи дигари мактабҳои монанд оё дар кишвари мо ҳастанд? одатан
лоиҳаи инкишофи барвақтии кӯдакон барои густариш сармояи инсонӣ дар Тоҷикистон лоиҳаҳоеро пешниҳод карда истодааст, ки ба унвони ё худ ба истилоҳ навгонӣ ҳастанд. яъне маркази инкишофи барвақтии кӯдак ки солҳои дароз дар миқёси ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият намуда истода буд, лекин мутаассифона фаъолияти расмӣ надошт. аз он сабаб ки онҳо дар формулаи сарикасии мактабҳои таҳсилоти умумӣ дарҷ нашуда буданд. бинобар ҳамин як такони бисёр ҳам ҷиддӣ ва сиёсии лоиҳаи мо бахшид, ки ин марказҳои инкишофи барвақтии кӯдак, Центр раннего развития ребенка, аллакай қонунӣ шуда дар назди мактабҳои таҳсилоти умумӣ фаъолияти расмӣ доранд. ин як намуди фаъолият аст. фаъолияти дигари лоиҳа аз он иборат аст, ки аллакай истилоҳи гурӯҳҳои бозиро роиҷ кард. яъне гурӯҳҳои бозие ки онҳо ё худ дар назди мактаб ҳастанд, мактабҳои таҳсилоти ҳамагонӣ, ё худ дар назди муассисаҳои таҳсилоти то мактабӣ ҳастанд, ё ва таври истисно онҳо дар баъзаи хонаҳои истиқоматӣ ё худ оилаҳо ҳастанд, ки модароне ки ба кори дигар ҷалб нестанд, маҳз ба тарбияи кӯдак саркор доранд ва онҳо имконият дода мешавад, ки онҳо ҳамчун аз малакаҳои худ истифода бурда, малакаҳое ки бисёришон маълумоти олӣ доранд ва онҳо вақте ки ҷалб карда мешаванд, малакаҳои соҳибкоришон истифода бурда, ин гурӯҳҳои бозиро дар назди оилаҳо ташкил дода инкишоф хоҳанд дод. хуб, миёни ҳамин гуна марказҳои инкишофи барвақтии кӯдакон ва боғчаҳои классикӣ ки мо доштем ва масалан мо онҷо рафта будем таҳсил кардем, чӣ фарқият мавҷуд аст, чӣ монандиҳо мавҷуд аст ва муҳимтарин малакае ки масалан дар ин гуна марказҳо як кӯдак мегирад чӣ аст? марказҳои инкишофи барвақтии кӯдакон ё худ гурӯҳҳои бозии инкишофи барвақтӣ онҳоро ба истилоҳ истифода мекунанд. инҳо як падидае ҳастанд, ки дар мабнои фалсафаи педагогии бои дунявӣ ва пешқадами ҷаҳонӣ мабно ёфта истоданд. яъне дар асоси педагогикаи Пиаже, Мария Монтессори, Виготский, Макаренко ва дигар нафароне ки ҳақиқатан онҳо дар соҳаи инкишофи барвақтии кӯдак саҳми арзанда доштанд, ҳамчун мактаби худашонро дошта буданд ва имконият пайдо мекунанд, ки ҳар як кӯдак бояд аз кӯдакӣ дида бо тафаккур ва зеҳни тоза, бо тафаккур ва тавассути бозӣ бояд ки инкишоф ёбад ва ҳамаи ҳамин гуна фаъолиятҳое ки ҳастанд, онҳо ҳамчун хусусияти хоси истилоҳи инкишофи барвақтии кӯдакро ташкил медиҳад. лекин тавре ки мо ишора кардем, вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай марказҳои инкишофи барвақтии кӯдакро пиёда карда истода буданд ва ин ба зами он ба он таълимот ва тарбияе ки аз нигоҳи гирем ки дар вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи рангинкамонро пешниҳод намуд, ин ба тақвияти ҳамон барнома аст. яъне барномае ки дар асоси бозӣ аст, чунки худатон медонед ки вақте ки мо фарзанд дорем, мо набира дорем, онҳо аллакай тавассути бозӣ ба фаъолият, яъне ба таълиму тарбия ҷалб карда мешаванд, ки ин як рукни асосии марказҳои инкишофи барвақтии кӯдак ва гурӯҳҳои бозӣ мебошад. яъне онҳое ки дар ин марказҳо дарс мегӯянд аз муаллимони оддӣ, яъне муаллимони дигар гӯем, фарқ мекунанд аз рӯи малака, аз рӯи таҷриба, аз рӯи дониш ҳаминтавр? тасаввур кунед, ки субҳон омӯзгороне ки маҳз тавассути лоиҳаи мо ба ин гуна фаъолиятҳо ҷалб карда мешаванд, аз бозомӯзиҳо ва омӯзишҳои мушаххас мегузаранд. яъне бозомӯзиҳо ва омӯзишҳои мо марҳила ба марҳила аз ҷониби мушовирони байналмилалӣ, аллакай як зумра мушовирони миллиро мо тайёр кардем, ки онҳо омода ҳастанд дар сатҳи вилоятҳо ва дар сатҳи маҳалҳо то ҳатто ин бозомӯзиҳо ва омӯзишҳоро пиёда созанд, то ки мардум аз ҳамин чиз бохабар бошад ва худашон иштирок карда тавонанд.
چی از نگاه اون که اونا معلمای نو هستند وقتی که انتخاب کرده میشوند البته آزمون اعلان کرده میشود در سطح مکتب در سطح مؤسسه تحصیلات مکتبی آزمون ها اعلان کرده میشود توسط آزمون ها بهترین ها انتخاب کرده میشوند ولی این معنی اون رو دارد که ما به طور کاسکاد میتونیم تو با همون معلم و آموزگار آخرانی که در گروه های بازی و مرکزهای انکشاف بروقتی کودک فعالیت میکنند تو به همونا میرسد وقتی که با هم تبادل نظر میکنند به درس‌های کشود یکدیگر میدرویند از همین چیزها یعنی در اساس اون پرینسیپ هایی که من علاقه اشاره کردم که ماریا مونتسوری و پیاژه و ویگوتسکی و دیگر همین چیز در اساس من همین فلسفه غنی تجربه جهانی و ملی است. خب در مورد ناحیه هایی که در این لایحه اشتراک میکنند چی میگوید؟ کدام ناحیه ها هستند؟ لایحه انکشاف بروقتی کودکان برای گسترش سرمایه انسانی در تاجیکستان در 14 ناحیه های مقصدناک پیاده شده ایستاده است که 8 ناحیه در ولایت ختلان هست، 1 ناحیه در ولایت سوخت هست و 5 ناحیه در ناحیه های تابع جمهوری هستند که فعالیت کرده ایستادند و در این ناحیه ها علاقه مرکزهای انکشاف بروقتی کودک چه از نگاه ترمیم تعمیر و چه از نگاه ساختمان و چه از نگاه باغچه های مؤسسه تحصیلات مکتبی که علاقه فعالیت دارند از نگاه تعمیر و ساختمان گذاشته علاقه به فعالیت شروع کردند و یک چیز رو من باید قید کنم که 5 مؤسسه تحصیلات مکتبی که تیپ نو به شمار می روند که من با افتخار خاصه میتونم گفتم که قریب که این گونه نمودی مؤسسه تحصیلات مکتبی تیپ نو در آسیای مرکزی نیست و ما خوشبختانه در 2 ناحیه علاقه کشیدیم با اشتراک جناب عالی پیشوای معظم ملت در ناحیه همدانی و در ناحیه کوشانیان علاقه فعالیت دارند که برای هر یکش برای 150 نفر هست. این حاضر تا حال حاضر 300 کودک از این صنف های بر علای مؤسسه تحصیلات مکتبی هر دو رقم 8 در همدانی و کوشانیان علاقه فعالیت کرده ایستادند. خب معلوم است که لایحه در یک جایگی با چند مقام عملی می شود. وزارت معارف و علم، وزارت تندرستی، حکومت های محلی هم فکر میکنیم که اینجا نقش دارند و فعالیت آنها چقدر هماهنگ می شود و کدام از این مقام چی رسالت مشخصی رو در تطبیق لایحه اجرا میکنند؟ بسیار سوال جالب و من میخواستم در این باره قید کنم که هماهنگسازی لایحه انکشاف بروقتی کودک برای گسترش سرمایه انسانی در تاجیکستان از جانب وزارت مالیه پیاده شده است ولی هماهنگسازی هم از جهت ساحه معارف از جهت وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان، ساحه تندرستی از نگاه وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان هست و چخیلی که شما قید کرده در محل ها ما هر یک در 14 ناحیه مقصدناک ما هماهنگساز داریم و مهندس داریم که در پیاده نمودن این لایحه در اون ناحیه ها برای ما کمک میکنند. لیکن اساسی گپ در این است که ما شورای ملی انکشاف بروقتی کودکان در جمهوری داریم که از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان تأسیس یافته است که و رئیسی آن را معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان بر عهده دارد که هماهنگسازی محض من همین نهادهای دولتی را از جانب این شورای ملی پیاده شده ایستاده است. چون شما در مورد این مرکزها گفتید و گفتید که بعضی نمونه‌اش حتی در آسیای مرکزی نیست، شاید برای بیننده ما جالب است که در این مرکزها چی مشغولیت ها میگذارند. میتونیم یگان مثال بیاریم که مثلا در این گونه مرکزها چی میگذارند که در مؤسسه‌های دیگری تعلیمی یا تا مکتبی نیستند؟ شما تصور کنید که در حال حاضر وقتی که ما صحبت میکنیم بسیار نوگانی‌های در ساحه آموزش تا مکتبی، تحصیلات تا مکتبی علاقه پیاده شده ایستاده است و قریب که در حال حاضر طوری که از هوش سنی یا عقل سنی یا ذهن سنی حاضر برمی‌آید که قریب نوگانی نیست که در مؤسسه تحصیلات تا مکتبی جمهوری تاجیکستان قریب که فعالیت کرده نشود. لیکن این مدل های نو شکل های نو مؤسسه تحصیلات تا مکتبی که ما در کوشانیان در ناحیه کوشانیان و همدانی علاقه ساخته به استفاده دادیم و در حال حاضر در ناحیه ایسار ساختمان ادامه دارد
дар ноҳияи Фархор сохтмон идома дорад ва дар ноҳияи Восе низ ҳамин гуна типи нав муассисаи таҳсилоти томактабӣ типи нав барои 150 кӯдак аллакай сохтмон фаъолият дорад. ва шумо пурсидед ки дар масъалаи чӣ навгонае ҳаст, яъне аввалан он аст ки ҳар як ин омӯзгоре ки дар соҳаи томактабӣ аллакай ҷалб тавассути озмун ҷалб карда шуданд, аллакай аз бозомӯзиҳои мушаххаси соҳаи таҳсилоти томактабӣ чӣ аз нигоҳи марказҳои инкишофи барвақтии кӯдак чӣ аз нигоҳи соҳаи таҳсилоти томактабӣ аллакай гузаштагианд, дорои сертификат шаҳодатнома мебошанд ва онҳо қариб ки ҳар моҳ аз мураббигӣ мегузаранд. Яъне мо мушовирони маҳаллӣ дорем, миллӣ дорем ки онҳо ҳар моҳ рафта имконият пайдо мекунанд ва аз ин омӯзгороне ки аз соҳаи таҳсилоти томактабӣ бозомӯзӣ гузаштагианд, омӯзишҳо гузаштагианд, мураббигӣ мекунанд. Ин як хусусияти хосе аст. Барои кӯдакон маводҳое ҳастанд ки ҳақиқатан яъне маводе ҳаст ки ё худ барномаи таълимие ҳаст ки дар асоси барномаи таълимии миллӣ аст, вале аз таҷрибаи ҷаҳонӣ маншаъ мегирад. Яъне тавъам аст. ҳам таҷрибаи ҷаҳонӣ арзи вуҷуд дорад, яъне дар соҳаи таҳсилоти томактабӣ ва ҳам таҷрибаи миллӣ. Чунки мо ҳам шумо худатон медонед ки ақидаҳои педагогии Саъдӣ, ақидаҳои педагогии Унсуралмавлии Кайковус дар он лоиҳаҳо ва дар барномаҳои таълимӣ ки барои муассисаи таҳсилоти томактабӣ аз ҷониби Вазорати Маориф ва илм тасдиқ карда шуданд, онҳо ин ҷанбаҳоро доранд. Яъне инам холӣ нест, аз инам истифода кардан роиҷ аст, истифода мекунанд. Лекин ба ҳар ҳол вақте ки мо дар масъалаи имконият мисол хонаҳои сенсорӣ қариб ки дар бисёре аз муассисаи таҳсилоти томактабии ҷумҳурӣ арзи вуҷуд надоранд. Яъне як хусусияти хоси худро дорад. Яъне он утоқҳои сенсорӣ ки барои кӯдакҳои имкониятҳошон маҳдуд аввалан истифода карда мешавад, барои худи волидони онҳо истифода карда мешавад, ва лекин барои кӯдакҳое ки имконияташон ягон мушкил надоранд, ягон нуқсоне надоранд, онҳо метавонанд меоянд вақти худро дар он ҷо хуш гузаронда, яъне вақт босамар мегузарад. ин баъзе масъалаҳое ҳастанд ки ман метавонам барои шумо ҳамчун мисол биёрам, лекин хуб мешавад ки ягон рубрикаи алоҳида кунему ин махсусан амин муассисаи таҳсилоти томактабӣ типи навро нишон диҳем ки ва нишон додан бисёр хуб мешавад, чем гуфти русӣ ки чем услышат. Хуб, як саволи дигар дар зеҳнам пайдо шуд. Вақте ки мо масалан ба ин самт бубинем чӣ хел таваҷҷӯҳи ҳукумату вазорату лоиҳаву ба ин самт равона шудааст ва онҳое ки дар муассисаҳои томактабӣ усулҳои классикӣ кор мекунанд, масалан як андоза ба қавле афзалият додан ба ин марказҳо боиси ранҷиши онҳо намешавад ки масалан шумо ба донишу саводу ба барномаи таълиму тарзу услуби тарбияи онҳо шубҳа мекунед? Ин тавро не? Субҳон, агар ҷоиза медоштам барои ҳамин савол ман ҷоиза медодам барои шумо, лекин бисёр саволи батамкин аст ва бисёр саволи ҷиддӣ ҳам ҳаст, чунки вақте ки танҳо 14 ноҳия ҳаст, албатта дигар ноҳияҳо метавонанд бо рашк нигоҳ кунанд, лекин гап дар сар як масъала аст ки дар масъалаи муаллим тайёркунӣ ва омӯзгор тайёркунӣ мо аз сатҳи 14 ноҳия аллакай биромадем. Мо дар сатҳи миллӣ ин мураббияҳо ва мутахассисони соҳаи таҳсилоти томактабиро аллакай бо яке аз ҳамкориҳои густурда ва бисёр ҳам мушаххас бо донишкадаи ҷумҳуриявии такмили ихтисоси кормандони соҳаи маориф аллакай пиёда карда истодаем ва аллакай 2 марҳила бозомӯзиҳо гузаштанд. Қариб агар иштибоҳ накунам зиёда аз 1300 омӯзгори муассисаи таҳсилоти томактабӣ аллакай аз бозомӯзиҳо гузаштанд ва мо кӯшиш мекунем ки то охири лоиҳа, то соли 2026 соли оянда мо ҳамаи омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ҳамаи муассисаи таҳсилоти томактабиро фаро мегирем ва бо амин марказҳои инкишофи барвақтии кӯдак ва гурӯҳҳои бозӣ низ пурра аз омӯзиш фаро гирифта мешаванд. Хуб, бубинед татбиқи лоиҳаи шумо то кадом андоза барои расидан ба ҳадафҳое ки стратегияи миллии рушди маориф дар пеш мегузорад мусоидат мекунад? Ташаккури зиёд барои ин савол. Шумо тавре ки медонед, дар ҷумҳурӣ стратегияи рушди соҳаи маориф фаъолият мекунад то соли 2030 ва аз нигоҳи
индикаторҳои ин стратегия мушоҳида карда мешавад ки то соли 2025 охири соли 2025 бояд 30% фарогири кӯдакон бошад ва то соли 2030 бояд 50% кӯдакон бояд фаро гирифта шаванд. ва хушбахтона ҳозир қариб агар иштибоҳ накунам 1 моҳ аллакай вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон эълони расмӣ карданд ки аллакай 30% кӯдакони соҳаи томактабӣ аллакай дар соҳа фаро гирифта шуданд ва мо фикр мекунем ва итминони комил дорем ки дар ин ҷода саҳми лоиҳаи мо низ ба амал омада истодааст аз нигоҳи он ки мо аллакай тавонистем ки 500 гурӯҳҳои бозиро то ҳоле шурӯъ кардем ба таъсис додани 500 гурӯҳҳои бозӣ. ин маънии онро дорад ки агар як омӯзгор бошад дар як бас ин 500 аст, агар 2 омӯзгор бошад аллакай 1000 аст. ва шумо тасаввур кунед ки аз рӯи калкулятсия калкулятсияи оддии арифметикӣ маълум мешавад ки теъдоди кӯдакон низ зиёд мешаванд. ин танҳо гурӯҳҳои бозӣ аст. марказҳои инкишофи барвақтии кӯдак қариб 490 то марказҳои инкишофи барвақтии кӯдак 333 аз пурра аз таъмир мегузарад, 156 пурра аз сохтмон. пурра сохтмони 2 синфа аст ва сохтмони маркази инкишофи барвақтии кӯдаки 1 синфа. ва бо вуҷуди ҳамин 48 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ки дар миқёси 14 ноҳияи мо фаъолият доранд аллакай пурра аз таъмир гузаштанд. ва бояд қайд кард ки 5 маркази муассисаи таҳсилоти томактабии типи нав аллакай дар 2таш сохта ва ба истифода дода шуданд ва 3таш дар ҳоли сохтмон ҳастанд. ҳама ҳамин теъдоди кӯдаконро зиёд мекунад. ва тавре ки ишора шуд аз аввал барои муассисаи таҳсилоти томактабие ки дар 14 ноҳияи мақсадноки лоиҳа ҳастанд, вақте ки мо шурӯъ кардем фоизи фарогири кӯдакон 6.8 то 7% буд. дар ҳоли ҳозир вақте ки мо бо шумо суҳбат дорем декабр 2025 аллакай ба 15% расидааст. шумо тасаввур кунед ки бо кушодашавии расмии 500 гурӯҳҳои бозӣ, қариб 500 гурӯҳҳои марказҳои инкишофи барвақтии кӯдак ва хабҳо дар охири лоиҳа мо итминони комил дорем ки қариб 50% кӯдакон дар ҳамин ноҳияҳо ба таҳсилу тарбия фаро гирифта мешавад. خب ببینید در اویله‌های سنتی ما با تربیت فرزندها مثلا دختران و پسران علاوه توجه داریم و همیشه فکر میکنیم که دختران باید دیگه تربیت بیابند و ما هم نسبت به دختران مهربان‌تر هستیم، نمیدونم یا من این گونه اصول‌ها هستند. من در لایحه و من در مرکزهایی که در دایره این لایحه فعالیت میکنن همین چیز به نوبت گرفته میشد یا اصول‌ها و پرینسیپ‌ها در این مرکزها برای همه یک هستند؟ меъёрҳо барои ҳама, барои чӣ духтарбача ва чӣ писарбача якхел аст. Чунки талаботи худи маблағгузор Бонки ҷаҳонӣ ин аст, лекин бо вуҷуди ҳамин талаботи асосӣ барои мо талаботи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Яъне он меъёрҳое ки дар қонунгузории соҳаи маориф, қонун дар бораи маорифи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон арзи вуҷуд дорад, мо такя бар ҳамин принсипҳо ва меъёрҳо мекунем ки баробарӣ якхел аст. Бинобар ҳамин ҳар вақте ки мо боз омӯзиҳо мегзаронем, ҳар вақте ки мо омӯзишҳо мегзаронем, ҳама вақт мебинем ки тамоюли зиёдшавии муаллимаҳо, омӯзгорон умуман дар соҳаи таҳсилоти томактабӣ мо медонем ки бисёришон занон буданд. Лекин ҳоли ҳозир динамикаи тамоюли пайдоиши мардҳо низ дар ин соҳа арзи вуҷуд карда истоданд ки ин бисёр чизи хуб аст барои мо. Чунки умуман яке аз тандисҳое ки ё стереотипҳое ки пеш буд, хиёл мекардем ки фақат муаллима бояд, зан муаллима бояд бошад. Лекин ҳозирҳо аллакай тамоилҳое ҳастанд ки аллакай пайдо шуда ҳастанд ки мардҳо вай мекунанд. Лекин дар бисёрии мавридҳо вақте ки мо омор мегирем дар ноҳияҳои мақсадноки мо, дар баъзе мавридҳо мушоҳида мешавад, дар баъзе ноҳияҳо мушоҳида карда мешавад ки духтарбачаҳо бисёртар ҳастанд нисбат бар писарбачаҳо, дар баъзе ноҳияҳо баръакс аст. Яъне барои мо ҳамчун лоиҳаи як бархурд ё муносибати навин инноватсионӣ дар соҳаи таҳсилоти томактабӣ аст, бархурд якхел аст. мо якхел нигоҳ мекунем, якхел кӯшиш мекунем ки мувозинат, тавозун, баланс бояд бошад.
خب در مورد معلومات درباره این میگونه مثلا انکشاف بروقتی کودکان و هر چی که وابسته به اون موضوعی که شما گفتین تو کدام اندازه دانستن همین معلومات برای والدان مهم است و مردم همین معلومات رو از کجا میتونند که دسترس کنند؟ تشکر برای این سوال. سبحان ما یک کمپانی داشتیم که با عنوان تغییر مناسبت‌های عملیه رفتار هست یا خود به اصطلاح انگلیسی SBCC است. یعنی یک کمپانی هست که یک تمایلی هست که ما با در محل‌ها الکی در رابطه با پیدایش لایحه انکشاف بروقتی کودک و ماهیت و فلسفه آن الکی دسترسی نمودیم. یعنی بغیر از آن که در اداره مرکزی ما PR منیجر داریم رابطه با یعنی منیجر که شخص متصدی که در رابطه با جامعه فعالیت دارد، بغیر از این ما کمیونیتی موبیلایزر یعنی سفربرکنی جامعه در خود اداره مرکزی است و در هر یک ناحیه ما 3 ناحیه را برای یک فسیلیتاتور تقسیم کرده که توسط این کمپانی ما توانستیم که یک کمپانی دیگر یک شرکت دیگر رو کرو کرده از البته از آزمون RSM تاجیکستان که در مقیاس 14 ناحیه و بیرون از آن در سطح ملی تا حتی ما توانستیم که موادهای بسیار هم جالب ساده به زبان ساده تاجیکی به زبان ساده روسی تا حتی به زبان ازبکی نیز ترجمه کرده دسترس همه همین محله ها چی از اولویت به 14 ناحیه بود و بعد بیرون از آن نیز در سطح ملی ما توسط همکاری وزارت معارف شعبه معارف و وزارت معارف و علم و شعبه های تندرستی ساحه تندرستی ما الکی این موادها رو تقسیم کردیم و با اینا صحبت و آموزش های مخصوص گذراندیم. بغیر از این ما توسط اپراتورهای موبیلی و خصوص شرکت تیسل ما SMS پیامک هر روز چهارشنبه پنجشنبه SMS پیامک های مشخص کوتاه در مسئله مفهوم های انکشاف بروقتی کودک از سینه مکانی شروع کرده تا انکشاف بروقتی کودک تا معلم تیار کنی الکی SMS پیامک ها رو توانستیم روحی کنیم که مردم بینند و استفاده کنند. و هم یک سامانه هم دارید که اونجا پیوستن سامانه در آفیس مرکزی ما سامانه ECDP.TJ الکی فعالیت دارد و همه اون فعالیت هایی که در مسئله و رابطه تطبیق لایحه انکشاف بروقتی کودک برای گسترش سرمایه انسانی در تاجیکستان فعالیت کرده می شود در سامانه جا داده می شود و با وجود همین با همه همون روزنامه های محلی که در 14 ناحیه فعالیت دارند ما همکاری زیست داریم. PR منیجر ما همه وقت در با سفربرکنی جامعه متخصصی سفربرکنی جامعه در رابطه بسیار همزیست هستند و هر مقاله که در اونجا میبرد در سامانه جا کرده می شود و هر مقاله و خبرهایی که در سامانه ما پیدا می شوند اونا البته در این روزنامه ها جای خود را یابند. بهترین تشکر میگم برای یک صحبت بسیار جالب. امیدوارم که بسیار پهلوهای شاید برای اکثریت ناروشن امروز در بعدی صحبت شما روشن شدن و امیدوار هستم که بیننده های ما تا کدام اندازه مهم بودن تطبیق این لایحه تا کدام اندازه مهم بودن خود این موضوع و سمتایی که دارن اونا باز بیشتر درک کردن. بیننده عزیز هم صحبت ما بودن هماهنگساز لایحه انکشاف بروقتی کودکان برای گسترش سرمایه انسانی در تاجیکستان در نزد وزارت مالیه جمهوری تاجیکستان محترم نظرخدا دستنبویف و امیدوار هستم که این صحبت بسیار جالب بود و مقصد این است که آینده کشور ما درخشان باشد با راهی واقعا هم تربیت نسل نو نسل زمانی نو که فکر میکنم به مراتب از یعنی که از ما قبل فرق دارن هم در دانش و تجربه و ملکه و همه چیز دیگر اینی که یک اندازه مساعدت کنیم و امیدوار هستم که کوشش ها و تلاش های شما و جمع همکاران شما برای این تطبیق این لایحه ثمره نیک میدهند و دور نیست اون روز که ما این ثمره زحمت و مهنت ها و تلاش های شما رو با چشم خواهیم دید. برای شما موفقیت آرزو میکنم. بیننده عزیز تو ویدیو پادکست های دیگر خیر خوش میکنیم. همیشه کامیاب، موفق و سلامت باشید.